أروي لكم عن قصة للمصطفى إذ قام يوما في الجهاد منظما رص الصفوف كما الصلاة تصفهم فكأنهم بنيان سد أحكما وتجول المختار بين صفوفهم فإذا بشخص بينهم متقدما قد غير الصف القويم خروجه نظر الرسول إليه ثم تبسما وبعود غصن للصفوف عاده وعاد للصف القويم تقوما قال الفتى في رقة وتمسكن يشكو إلى المختار. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо хоҳишҳои шумое ки хоҳиши ки торти спартак буд ва блинчики беҳад бамазза барои шумо пешкаш кардагиам. то охири навор ҳамроҳи ма бошед. дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунед, и ҳама заҳматҳои ма барои шумоа. дӯстони азиз, иҷода як пачка разрыхлитель дар кора какао, маргарин, орд, тухм, шакар, сода ва асал. ҳозир ҳамаи ира чӣ хел тарзи тайёр карданша ма барои шумо нишон метиҳам. торти спартак бо ҳам торти скаскара меган. И як хоҳиши дӯсти азиз, 5 дона тухма камтар шакарқатӣ ба венчик мезанем, як тараф мемонем. ира да болои газ намемонем. баъде ки тестара тайёр кардем болои газда, шакару асалу маргарина, баъд ҳамроҳ мекунем тухма. тамошо кунед, дар дег ягон чизи ғавзтава мехоҳед кунед ки тагиш начаспа. шакара 250 грамм шакарай, 4 қошуқ асалай. асали матнакай ғавз ҳам дошта бошед. асал фарқ надора, оби наботам мешава. 120 грамм маргарин болои газда мековем, болои плитаам фарқ надора. содара андохтем, 1 қошуқча сода ҳай. амха мековем, худаш уже сода хаф мекуна, баланд мешава. сраза мегиремша. мегирем, камтар дига кофтем, сраза тухмам андохтем. гармогарми баъд тухма намеандозем. камтарак майхе ба венчи кофтам, баъд тухмам андохтам, сраза аралаш кардам ки тухм дар даруни гармӣ напаза, асал гармай напаза. баъд какао 4 қошуқ андохтам. ма какаои рахат андохтам. касе чӣ хели какаое дошта боша андозем, фарқ надора. какаое ки бо бисёр хели шоколадни тёмни мекуна, бо хубае ки торти спартак тёмни боша, бо аҷоиб хушрӯе. какаое ки ма истифода мебарам, агар 10 қошуқ ҳам андозӣ, тёмни бад намекуна, барое ки ҳам хели какаое ки хели шоколадни цвет фақат мемона, тёмни намешава. инамиқа мешава. 4 қошуқ пур ба пур андохта будам. баъд орд, дӯстони азиз, 450 грамм орд ҳамагӣ мерава. бинед як чини майдатарай. як чини майдатар ордай. ма хай ҳама вақт як хел вақт меша ки саросима бошам, дар торти медовӣ намекунам элакча. ҳозир кардам ки бо хай орди виши сортай. ҳама вақт ба виши сор тортам хели пирожниё мепазам. ана михел бо ами 30 дақиқа гузарони бо хубае ки ягон чи эҳтиёт мекунӣ, да ягон чи калонтарак дарунашда боша, да торт намерава. хай вай гуфта намешава. ба ҳар ҳол ордои виши сор дарунаш тозаи хушрӯе. ина михел ба венчик кофтам. камтаре дига орд андохтам. дар даруни ҳами коса гуфтам мековам ки иҷода камтар мушкилай дӯстони азиз кофтан. дар болои коври гозӣ мекунем давомша, барое ки иҷода кушодай баъд кофта намешада. аралашкунии торти медовӣ бояд ай 4 паҳлӯш ҷамъш кунем ҳами тестара. и ранги хамир да ана мехел ҷамъ мекунем, намешӯрем. ира бароида ҷои калондар корай. сер ордак мекунем. бинед сахт намекунам шама. анамиқа аллакай тайёр шудагия мебурумша. ина 6 та мешава. ҳами як рецепт 6 та торт мешава. размери 24. размери 24 кардам ҳами торта. хай нормальния торти ки размериш нормальния.
ана тамошо кунед. Инҷода ма якта чихел сус так буд, камтар места маргарин ки дора хеле худаш места сахт мешава. ҳисоби маргарин ки дора барои ҳамо хунук шава, тестамо сахттак мешава. Лекин бинем ма сахти бад накарда будам тестара ки мяхкитарак биёя, ба тунукниша мяхки осонакай намечаспа да скалка вообще намечаспа. Инам хе размери 24 қати ма чен када ай гирдош зиёдиша мегирам, барои ки намемонам да гирдош беста иёша бо да дигарош ҳамроҳ мекунем. Барои и торта крошка намекунем, зиёдиёша бо да дигарош мемонем, штобе ки ҳамаша бипазем. Барои крошка надора мо болоша дига хел украшение мекунем. Камтар ҳами вай тефлонови бумагае ки нав харидаги последним хали гладкитарак нестай ранги клёнка буре. Пешинаги инаи сухтае ҳамаи ҷош ами хе бисёр пази духовкада дарам места. Ира бинед чихе удобни 1 минута мегире. Анами зависит ай ҳамияй. Ами бумагара меган. Дӯстони азиз тамошобинон бисёр менависанд ки бумага мехарем ами пергаменни бумага. Ма тефлони гуфтаги омӯхташнам. Намешава яхелш мечаспа чизомо. Ваям чанд сор дора охе. Ҳами камтар қиматтарша гирен хубтарай. Ма тефлонови ҳарча я нарх гирифтамо, якташа дига ҷо гирифта будам, ишай дигар ҷо камтар хато шудайда нафаҳмидам. Пешинангиш хали камтар клёнкаги бурияй намечаспа. Умуман ягонче ишдам намечаспаю михел набине хамира гирифтаанда камтар қини кард. Дар ҳарорати 180 градус да 5 дақиқа 4 дақиқа мепаза коржо. Иҷада гирифтума маскае ки дар ҳарорати хона буд 200 грамм маскае ки мулоим шудагӣ. Баъд заварнои креми ки ман дар видео пешина тайёр карда будам 600 граммаш дар холодильник мондагӣ буд. И тортора ҳарча ман дар як рӯз пухта будам. Дӯстони азиз, чанд рӯз буд монтаж накардам, бо барои шумо имрӯз хостам ки монтаж карда партом. Анами хел як қошуқ меандозем. Агар хоҳиши дил дошта бошен кадомитон бо мехоҳен сӯшони молоко андозен. Лекин дар рецепти ҳами торти спартак, торти сказка ду ном дора. И торт умуман скушони молоко да ҳами заварнои кремш гуфтагӣ нестай. Ман ба ҳами хотир надохтам. Ина мидовида мекунем. Баъзе вақт меандозам, баъзе вақт намеандозам. Барое ки ваям бо хоҳиши дилай кадоме ки нағз мебина, жидкитар хоҳем кремтон камтар тунуктарак боша, андозен скушони молоко. Ма қандоб намекунам, анамихе торта сборка мекунам ҳозир. Ина размери 24 нормальни размерай. Ҳай барои оилаи нормальни мераса. Оилае ки бисёрӣ боша, шумо ами тестай ма ки гуфтаги ха описани дар рецептша ҳамаша бо менависам. Бо хушрӯтарак ай описани ма худам да описани удобнияй рецепт бинида шумо да менависам. Ами хел ки сразу описания мебинен граммош қати ба пиёла ба ҳамаш ман одди када мефаҳмонам. Истифода барен, ами бинен ёд гирен. Ами хел дӯстони азиз, ҳамаша мечинем. 6 қабат мешава. Ина бинен 6 қабат. ма бо як бор дига такрор мекунам, какаое ки нағз дошта бошен ки тёмни хали шоколадни тёмни мешава. ҳам хел истифода барен тёмни мекуна ҳами тестатона. Хамираш беҳад ами коржош хали мешава тёмни шоколадни мешава. Какао ами рахат беҳад ба мазаи шоколадни мекуна торту, лекин хали тёмни намешава. Хай ба ҳар ҳол нағзай ҳами хелшам. Ҳами рецепти мидовияй дӯстони азиз фақате ки какао дора. Торти спартак ами хелай. Болошам як намуд украшени мада маҳқул буд, осонаки прастояк ай ҳами кадам, барои ки канали мада ин намуд набуд, ба ҳами хотир кадам ки ягон стили нав шава дар каналам. Барои крошка кунӣ чанд намуда тортои мидовӣ ҳастай, накардам крошка. Инамихе гирдош бояд крем полни набоша, қабатош ҳамаш маълум боша. Вақте ки ма ҳамихел чӣ мекунам, ҳар як қабаташ бояд бутова.
барои анами ман намекунам гирдоша дига крем агани крем мондагия зиёти кадагия. ина бинед дӯстони азиз, болоша камтар бисёртарак крем кардам. Барои инам хел я узор мекунам ба шпатели кондитерский. Гирдо ба гирд ам хел тоб додан мегирем. Обични якай камтар шпатели мағавсай хали ваёш кушод омада. Шпателои нам хали борикак боша, бо ҳами узор беҳад нежни мебия. Осонакай. Ба як бор кадан метонен, ҳатман тайёр кунен. Торти бениҳоят бамазза мешавад ва торти ба баракатай. ҳами торти Спартак, медови торти ба баракати хушрӯай. шав бисёр вақт шав тайёр кунен, то саҳара питатса мекунад, бамазза мешавад. ман шав мондум, ина саҳар қади какаваша мекунам, барое ки шаб мекардам какава мешина, баъд хали видош хушрӯ наметова. Фақат пешай дастархонда мондан ҳами торта какаваша мекунем. инамхе дӯстони азиз, торт тайёр шуд. амхе гирдои патлош када анамхе какаваш места вай тоза намекунем, вай худаш амхе видош ба ҳами хушрӯвай. инамхе торти Спартак хоҳиши як дӯсти азизи ма буд. хела боз дар комментария навистагӣ буд. инами рӯз насиб будай барои шумо пешкаш кардем. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани блинчик барои шумо 2 стакан шир меандозем, 3 дона тухм, 2 стакан шири хунук, ай холодильник гирифтагиам. шир гарм боша ҳеҷ гап надорад, гарм набоша, барое ки кипиток бо меандозем. 4 қошуқ шакар. касе ки чихе бо таби дилиш маҳқулай ширини бад хоҳед 6 қошуқ андозен. барое ки ма ба скушонка метим гудакода, ма да скушонка маҳқулай, ма ширини бад намекунам, 4 қошуқ меандозам, тамом. кадом мида ки ширинак маҳқулай, бо зиёдтар андозен. анамхе ҳамаша ба венчик аралаш мекунем. баъд меандозем орда. камтарак намакам андозен. дӯстони азиз, шипотка сол меган камтарак намак андозен. ҳамаи ҳамин чизои тестода беҳад як бӯи тухма мегира, як вкуси хича дора намак. баъд оби кипитока 1 стакан пур гирифтам, 1 қошуқча сода. қошуқчаи пур ба пур не, қошуқчаи камтарак сода мегирем. хали қошуқчара гор ки пур намекунем да, фаҳмидем худтон чӣ хел гуфтума. 1 стакан оби кипитоки нав ҷӯшидагӣ, 1 қошуқча сода ҳамроҳ кардем. агар бинем ки тестамо ғавзтар нестай, бо камтараки дига орд ҳамроҳ мекунем. тунуки бадам набоша, ғавзи бадам набоша, средни боша. тунуки бад боша, баъд баъзе вақт меша ки часпиданаш мумкинай. 4 қошуқ равғани растительни масла. анамиқа боша, бинед дӯстони азиз, тунуки бадаш мечаспа. баъд гарм кунен, ҳами сковородкара гарм кунен, 1 кусок маскара андозен, гирдо ба гирд ҳамаи ҷошда олуда шава. баъд бо як бор дига монем камтара гарм шава, амхе тестара меандозем. да плитама кадистам, баланд мондагим плитара. и сковородкаи имина барои блинчикпазиай. имина барои блинчикпазӣ ҳама вақт бигирен. ҳами даркорияи сковородка беҳад мягки хушрӯ бо бе ягон проблема пухта метонем. баъзе вақт мечаспа, мегам мечаспаш, айрӯи чӣ меша дӯстони азиз? сковородкада хунук мерезем, сковородкара ё газда мекунем баланди бадай. ай ҳами ҳисобо блинчик мечаспа. бинен на тунукай, на ғавсай, мулоимакай. иам як хоҳиши дӯсти азиз буд, блинчик. инам хе дӯстони азиз, ҳатман сковородка барои блинчикпаза гирем. ба сковородкаи ғавз накунен, хутона ғам натиен ки гирдош қоқ мебиёя, ғамтон метия блинчик, баъд мегӯен нашуд, натонистем. лекин анами рецепт ҳама вақт заварной блинчик меган. заварноиш ҳами ки оби кипиток да сода андохтем,
тестамона гарм кардем. Ай ҳами ҳисоб заварной мешава. Беҳад блинчики мулоим мебоя. ҳами бе ягон секрет надора. Анами хеле чӣ хеле ки ман тайёр кардам, ҳами хел тайёр кунед. Агар ки орда камтар бисёр андохтен, нафаҳмиден баъди об андохтанам ғавзтар боша, бо камтар оби ҷӯшомадагӣ, камтарак ним пиёла андозем, бе сода, бе ҳечи оби гарми ҳамун авҷӯшидагӣ боша, мешава барои тунук кардани теста. намихел дарунашда чизе ки дошта боше начинка андозен, баъд намихел печонда бумонед. Ман ҳамихел мекунам барое ки касе да чӣ хеле маъқулай гудако ба сметанаву сгӯшонка мехӯранд. Сгӯшонка қатъи бисёртарги наз мебинанд гудакои ма. Хай бо ҳамихел печонда монду бе начинка худшонки чӣ хеле ки маъқулшон боша мехӯранд. Ман нимша ҳозир иҷада тайёр кардам, барои шумо нишон додам. ҳозир ними дигаш пухтагӣ нестай, ҳама қайдигаш ҳозир напухтаҳай. Як рецепте ки 2 стакан шир беҳад бисёр мешава. Ина мехоҳад дӯстони азиз, мулоимаки хушрӯ омадагӣ. ин рецепта ман чанд сол шуд тайёр мекунам. ҳамин рецепт кунед, ҳеҷ вақт хато намекунед. ҳама вақт сковородкатонам нигоҳ кунед, гази таги ҳами пухтагитонам нигоҳ кунед сковородкара. дӯстони азиз, иҷада бо ҳамроҳи занако мо ҳар моҳ медонем ки ҳамихел якҷо ҷамъ шуда мешинем. ҳар моҳ ҳамихел касе ки чӣ ҳунаре ки дора пухта мебиёра, фарқ надора. ман торт пухтам овардам, якта ҳамсоя мехел салат, як хелиш печёни пухтан, хай як хелиш ош пухтан, чизе ки дар ҳамиҷа ҳаста пухтупазои ҳама. ҳай дӯстони азиз, баҳри шумо навор кардам, тамошо кунед. иҷода KFC якта ҳамсоя заказ кардан, дар ҳамиҷа KFC-ои ай KFC нестай, домашни KFC ай хучон мепазанд. беҳад KFC бамаза на домашни условиях. ина михел аҷоиб омадагида настаяш KFC бори. Неҷада соусуш тайёр кардагиай ба ҳами майонез, зелен, даруни соусушда чеснок дора, беҳад бамазаҳай. инамҷа ҳама ҳунарои ҳамсояҳои ма, ҳамсояҳои тоҷик ва дута қирғизам ҳамсоя ҳаста. имҷада шиштагием ҳама каса сарҷам бо мо бошен дӯстони азиз. хаяки иҷада посудои шикар надорем, барое ки ҳама квартирантан времена посудои ҳар хелай дӯстони азиз. одноразови тарелкорам ҳастай, чӣ хеле форатон посудоо ҳастай. муҳим сарҷаму ами зиқира мебурорем, якҷо мешинем. якташ бо питса пухтовар, беҳад питсаи бомазза. дӯстони азиз, муҳим ҳами шиштану суҳбат карданай. ونلمدح محمد أبو بكر صديقين ونلمدح محمد أبو بكر صديقين نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء ونلمدح محمد عمر ابن الخطاب ونلمدح محمد عمر ابن الخطاب نظره نظره يا سيدي يا ملهم للصواب إلا نظره يا سيدي يا ملهم للصواب وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي
كرم العالي والزهراء إلا نظرة يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد عثمان بن العفاني، وانا لمدح محمد عثمان بن العفاني. نظره نظره يا سيدي يا جميع القرآن إلا نظره يا سيدي يا جميع القرآن. وانا داخل على عتابي على القنبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القنبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد علي القرة العين، وانا لمدح محمد علي القرة العين. نظره نظره يا سيدي يا والي الصبغات إلا نظره يا سيدي يا والي الصبغات. وانا داخل على عتابي على القنبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القنبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي. تورتی به نهایت زیبایی که ماما لایف تیار کرده است اینو میچشیم و بعد بهاگذاری میکنیم. هفتش معلومه که یه هشت شکر چند بار دیده بودم کامنتاری کردم نخورده بودم. اینه که چشیدم بهترین تورت است. توصیه میدیم شما تیار کنید. تشکر زیاد.